Дӯстон азиз, ҳамин забор мо як чанд шуда, як шута тоза кунем. Тамошо кунед, чӣ хел шурӯъ шудааст, инқадр чанги бад шудааст. Ин еврозабор мешавад, дӯстони азиз. Мақсад, ки бемалол чанг мешавад, лой мешавад, бемалол шушта мегиред. Кадом заборро ҳам хел шумо шушта метавонед. Ин еврозабор афзалиятш ҳамин аст, ки ҳам шуштан мегиред, ҳам бо дар як рӯз гирдои хонатана 50-60 метр бошам, бемалол маҳкам карда мегиред. Ира бинед, чӣ хел ялтирас кардааст. Тамошо кунед, дӯстони азиз, дизайнш ҳам бо хушрӯ омадагия. Мақсад, ягон чанг, хок, лой шид, ҳамин гуна бо як шушта мегирем. Краска карда мондагӣ, нигоҳ кунед, чӣ хел ялтирас кардааст, дӯстони азиз. Акнун барои шумо нархош ва сифатош, дизайнош гап мезанем. Еврозабор, дӯстони азиз, бисёр навор гирифтагием, дизайнаш беҳад бисёра. Акнун барои шумо кадомаш маъқул бошад, бемалол харидорӣ карда мегирем. Нархош гап мезанем, дӯстони азиз. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, деҳаи Варашлобод, дӯстони азиз, назди бозорчаи Варашлобод, цехи акаи Ҳабибулло мешавад. Дӯстони азиз, ҳамин гуна еврозаборҳоро барои мо шумо тайёр кардаистед. Нархош гап мезанем, тамошо кунем. Баланди ин еврозабор 2,5 метр мешавад, тоза 2,5 метр. Мақсад, ки аз беғази фундамент, нигоҳ кунед, таша як 5 сантиметр ҷо мондагия, тоза баландиш 2,5 метр мешавад. Нархаш бошад, дӯстони азиз, то иса, мисол, Калхозобод, то Чапаев мешавад, иса Варашлобод, ноҳияи Дӯсти, Ҷиникул, то Қумсангира 500 сомон установкаш қатъӣ мешавад, дӯстони азиз. Агар шумо аз дигар ноҳия, шаҳрҳо бошад, дӯстони азиз, мақсад, ки бо роҳкирош бо ягон сум плюс минус мешавад. Яъне ки баландиш 2,5 метр мешавад, дарозиш 2 метр бошад, 500 сомон доставка, установкаш қатъӣ. Агар шумо ҳамин гуна краска кардани бошед, як пролётша, дӯстони азиз, 120 сомонда краска мекунад. Тамошо кунед, чӣ хеле хушрӯ мебурояд. Агар бекраска бошад, бемалол шумо монедан, хушрӯ буромадан мегирад. Тамошо кунед, ҳам хеле яқат нишон метем, чӣ хеле хушрӯ буромада, дӯстони азиз. Ин аппарат, дӯстони азиз, ин параш баландиш 2 метр мешавад. Яъне ки ҳамин гунаша 430 сомонда установкаш қатъӣ, тақрибан як 15-20 километрда плюс минус. Тамошо кунед, шумо як дегаи салқина шид, барои асаб ором кардан ҳамин гуна як мешӯем, барои гило камкам об метем, асабо ҳам ором мешавад, ҳам бо, дӯстони азиз, забортон тоза озода месад. Тамошо кунед, ина бинед, чӣ хел хушрӯ аст. Хулас, баландиш 2 метр дар кора, 2,5 метр дар кора, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Дизайнаш беҳад бисёр, дӯстони азиз, як 30-40 намуд дизайнаш ҳаст. Барои шумо каталогша мепартояд, кадомаш маъқул бошад, интихоб мекунед. Нархош як хела, дизайнаш интихоб мекунед, нархош як хела, кадомаш маъқул шид, харидорӣ кардан мегиред. Ипара бинед, чӣ хел хушрӯ баромадага. Дӯстони азиз, фикротон шумо чӣ хел аст? Фикротон дар комментарий нависед. Еврозабор, дӯстони азиз, ҳам бо ҳамёнбоб, ҳам бо дар як рӯз бисёр ҷои майдонро маҳкам карда метавонед, ҳам бо мақсад, ки тез мешавад, як рӯза 50-60 метр гирдои хонатон бемалол маҳкам карда мегиред. Ҳамин гуна баъд краска кардани бошед, мақсад, ки ҳамин гуна хушрӯ меистад, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, мумкин шумо да савол мешавад, краскаш чанд сол тоқат мекунад? Як 3-4 сол тоқат мекунад. Акнун любой офтобда, дӯстони азиз, краска мехеза, меравад, яъне ки рангаш камтар пасттар мешавад, лекин як 3-4 сол, худо хоҳад, барои шумо хизмат мекунад. Ина бинед, дӯстони азиз, тақрибан ҳамин краска монда як сол шидагӣ, дӯстон, таи офтобда истодагӣ, як сол истодааст. Мақсад, пашти эффектша гум кардагӣ нест. Як чанг, хок мешавад, шланга мебиёреду ҳамин гуна як шушта тоза карда мегиред. Тамошо кунед, дӯстони азиз, ҳам хел ялтирас мекунад да. Инам хел, дӯстони азиз. Хулас, ҳам бо асаб ором мешавад, ҳам бо еврозабортон тоза озода ҳамин хел месад. Дӯстони азиз, тамошо кунед, чӣ қадар хушрӯ ҳаст, дӯстони азиз. Хулас, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат мекунед, дӯстони азиз. Ана акнун шумо аз кадом минтақаи Тоҷикистон бошед, занг мезанед. Роҳкирош дур бошад, ягон сум иваз мешавад, агар наздиктар бошад, 430 сомонда доставка, установкаш қатӣ, тақрибан як 15-20 километр мешавад. 15-20 километр бошад, 430 сомонда доставка, установкаш қатӣ. Агар шумо панҷта каша харидорӣ кардане бошед, 500 сомон, дӯстони азиз, доставка, установкаш қатӣ. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Хулас, еврозабор интихоби мову шумо аст, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Эффекташа бинед, дӯстони азиз, чӣ хел шурӯъ баромадагай. Ин бародар дар ноҳияи райони Вахшам филиал дорад. Марҳамат, метавонед, ки дар унҷа бемалол харидорӣ кунед, мешавад. Дӯстони азиз, манзилро барои шумо пуррата мефаҳмонем. Ноҳияи Ҷалолиддин Балхи, Калхозобод, деҳаи Варашлобод. Дӯстони азиз, аз тарафи Калхозобод рост омадем, дӯстони азиз, Варашлобод нарасида, заправкаи сурх аст, дӯстони азиз, қади рада рекламоша мондагӣ опарадена, дӯстони азиз, гузашта намерен. И пара бошад, дар ҳамон кунҷак акаи Ҳабибулло сехша. Дӯстони азиз, бемалол занг зада муроҷиат карда мегирем. Баъди 50 метр пас бозорчаи Варашлобод мешавад, дӯстони азиз. Хулас, дар ҳамин ҷо қарор дорад акаи Ҳабибулло. Бемалол занг зада муроҷиат карда мегирем, аз ҳамин ҷо омада харидорӣ кунед, мешавад. Ина сехи акай Ҳабибулло, дӯстони азиз. Бачаҳо дар ҳамин ҷо кор карда истодааст. Марҳамат, бемалол занг мезанем, мебиёем, ба чашми худатон чӣ хел кор кардаста, чӣ семент хуш кардастай, ҳамаша санҷида, баъд бемалол харидорӣ кунда мешавад. Ина сименти Хуаксини 500, дӯстони азиз.